ассалому алайкум. имрӯз мо мехоҳем доир ба таҷрибаи сарватмандон маълумот диҳем ки чӣ гуна муваффақ шудаанд. хоҳишмандам бо диққат гӯш кунед. Адольф Даслер. ана аллакай бештар аз ним аср номи ин ширкат вирди забони одамон буда, яке аз ширкатҳои бузургтарини истеҳсолкунандаи пойафзол, либос ва дигар ашёи варзишӣ мебошад. асосгузори ширкат Адольф Даслер ба шумор рафта ва 3 ноябри соли 1903 дар шаҳри Херсоганеурахи Олмон ба дунё омадааст. оилаи Адольф сарватманд набуд. падараш номпазӣ мекард, модараш бошад дар ҷомашӯйхона кор мекард. бо мақсади ба ҳар роҳи имконпазир паси сар кардани солҳои баъди ҷангӣ Даслер тасмим гирифт ки ба духтани пойафзол машғул шавад. шухли мазкур на танҳо барои аз наққошӣ раҳо шудани имконияте буд, инчунин он заминаи хуби осудаҳолии оила низ гардид. занон барои духтани пойафзол катон мебуриданд. мардҳо бошанд аз он ҷумла худи Адольф ки ӯро Адим меномиданд ба духтани он машғул буданд. дар як муддати нисбатан кӯтоҳ пойафзолҳои духтаи оила хеле маълуму машҳур гардиданд. дар пешравии бизнеси оила хизмати бародари ӯ Рудольф ки соҳиби истеъдоди олии фурӯшандагӣ ва бозоршиносӣ буд, шоиста ва бениҳоят назаррас аст. оилаи Дислер баъд аз 4 сол ширкати худро таъсис дода ба он фабрикаи пойафзолдӯзии бародарон Даслерҳо унвон мегузорад. дар ширкат ҳамон замон ҳамаи аъзои оила ва 20 коргари кироя фаъолият мекарданд. соли 1925 ҳодисаи бениҳоят муҳим рух дод ки он тақдири минбаъдаи бародаронро муайян кард. Адӣ идеяи инқилобиро амалӣ гардонд. дар ҷаҳон аввалин шуда бутсии дандонадор сохт ки дандонаҳои онро оҳангари шинос кӯфта тайёр карда буд. бутсиҳо ба зудӣ монанди шибкаҳои гимнастикӣ ба маҳсулоти асосии ширкат табдил ёфтанд. бутсиҳои дандонадорро футболбозони касбӣ ба зудӣ қадр карданд. фармоишҳо мисли борон мебориданд. бинобар ин фабрикаи Дислер вусъат меёфт ва аз ҳавлии хонаи худ ба бинои калони иҷора кӯчид. ҳамчунин 25 коргари навро ба кироя гирифтанд. дар як рӯз фабрика 100 ҷуфт пойафзол истеҳсол мекард. соли 1932 дар олимпиадаи Берлин аксари варзишгароне ки дар мусобиқаҳои варзишӣ ҷойҳои ҷоизадоронро соҳиб шуда буданд, дар пойафзоли ин ширкатро доштанд. мусобиқаи олимпӣ барои боз ҳам бештар маъруф кардани маҳсулот нақши калидӣ бозид. ҳамон сол бародарон Даслерҳо аз фурӯши пойафзол $400,000 ба даст оварда имкон пайдо карданд ки фабрикаи дуввумашонро кушоянд. ҷанги дуюми ҷаҳон ба рушди минбаъдаи бизнеси оилавӣ монеа гардид. баъд аз ҷанг бародарон ҷудо шуда ҳар яке ширкати худро таъсис дод. мин тавр соли 1948 ду ширкат Adidas, Adi Dassler ва Puma яъне Rudi Dassler арзи вуҷуд карданд. соли 1946 ширкати Adidas навъи нави бутсии дандонадор сохт ки туфайли он дар бозори пойафзолҳои варзишӣ мавқеи худро устувортар гардонд. сипас навъҳои дигари пайҳам пайдо мешуданд. аксарият варзишгарон дар олимпиадаҳои дар шаҳри Хелсинки барпо шуда пойафзоли Адидасро авлотар шумурданд ки барои ширкат ҷаҳиши бузурге гардид. баъд аз олимпиада ширкат ба истеҳсоли либос ва сумкаи варзишӣ шурӯъ кард. онҳоро корхонаҳо насоҷии Вилли Залтенрайх медӯхт ки ба хотири фурӯши беҳад рӯзафзун танҳо минбаъд ба ин ширкат ҳамкорӣ мекард. бо шарофати идеяҳои навоворона ва суботкоронаи Дислер ширкати онҳо дар олам ба яке аз ширкатҳои муваффақтарин табдил ёфт. асосгузори Adidas соли 1978 вафот кард. дар тамоми давраи фаъолияташ ширкат на танҳо комёбиҳо, ҳамчунин бебарориҳои марҳилаҳои мушкили мавҷудияташро паси сар кард. бо вуҷуди ин то ҳол яке аз серхаридортарин ва бренди машҳури либосу ашёи варзишӣ дар ҷаҳон ба шумор меравад. дар ҳамин ҳол ба ширкат муяссар гардид ки ба ҷаҳони футбол рақиби асосии худ ширкати Nike-ро роҳ надиҳад. бозоршиносон тадқиқот гузаронида аниқ карданд ки 86% аҳолии кураи замин калимаҳои либосҳои варзишӣ ё пойафзолҳои варзиширо шунида пеш аз ҳама дар бораи Adidas фикр мекунанд. маҳз ҳамин ширкат аз рӯи шумораи мизоҷон дар тамоми ҷаҳон дар ҷойи аввал меистад. дар ибтидои солҳои 40-уми асри гузашта оилаи Бенетон чандон камбағал ҳам набуду таъминоту оила чандон дуруст ҳам набуд. падар саъй мекард ки бештар ба бизнес машғул шавад ва автомобилҳоро ба иҷора медод, аммо кораш чандон омад намекард. вақте ки соли 1944 ӯ вафот кард,
вазъияти оила боз ҳам сангинтар гардид. нигаҳубини оила ба дӯши фарзанди калонӣ Лучиано афтод, ки ҳамон вақт вай ҳамагӣ 10 сола буд. кори аввалини анҷомдодаи Бенетони наврас ин буд, ки ӯ аз баҳри мактаб гузашта дар яке аз мағозаҳои либосфурӯшии Италия ба кор даромад. дар синни 14 солагӣ ӯ аллакай ёрдамчии фурӯшанда буд. ҳамчунин 2 бародар ва 1 хоҳар дошт, ки хоҳараш Ҷулиана ном дошт ва бо ҳунарҳои дастӣ машғул буд. маҳорати дӯхтан ва бофтани Ҷулиана дар таърихчаи оила лаҳзаи калидӣ гардид. боре ӯ ба бародари худ свитери оддиеро тӯҳфа кард, ки чунин либос дар байни бознишастагон хеле маъмул буд. фарқи асосии он дар рангу бораш буд. ранги свитери мазкур пурра зард буд. вақте Лучиано свитерро ба танг пӯшида ба кор омад, маҷбур шуд, ки ба пурсишҳои бисёри ҳамкорон ҷавоб гӯяд. маҳз ҳамон замон Бенетон дарк намуд, ки свитер метавонад сабаби ба даст овардани пул гардад. то ин вақт онҳо пасандози на чандон калоне доштанд. бинобар ин бо ҳамроҳии хоҳараш ӯ тасмим гирифт, ки аз имкониятҳои фарорасида истифода бурда кори худро ба роҳ монад. кор аз он шурӯъ шуд, ки хоҳар свитер мебофт. Лучиано бошад дар мағозае, ки дар он кор мекард, онҳоро мефурӯхт. барои вусъати савдо ӯро зарурияти бо дигар мағозаҳои шаҳр муомила барқарор кардан пеш омад. Бенетони ҷавон маҳсулотро ба дучархаи худ ба мағозаҳо мекашонд. бо гузашти вақт свитерҳои оилаи Бенетон соҳибшӯҳрат гаштанд. пештар гӯё чунин либосҳо танҳо барои одамони солхӯрда пешбинӣ мешуданд. Бенетонҳо фақат ранги свитери пашминро иваз карда, бо ҳамин васила чорчӯбаи маъмулиро шикастанд. соли 1962 либосҳои Бенетон дар Рим низ фурӯхта мешуданд. бизнес рӯз аз рӯз не, балки соат ба соат рушд мекард. барои Бенетон масъалаи таъсиси ширкати худаш ба миён омад. ӯ фаҳмид, ки барои вусъат додани бизнесаш донишҳояш намерасад ва ба василаи аз худ кардани донишҳои нав оила метавонад дар Италия соҳиби афзалият шавад. Лучиано тасмим гирифт, ки ба Шотландия равад, зеро ки ин кишвар ба малакаву маҳорати истеҳсоли молҳои пашмин шӯҳратманд гардида буд. Бенетон маҳз дар Шотландия аз сирру асрори истеҳсолот огоҳӣ пайдо кард, ки ин барои минбаъд баланд бардоштани сифати маҳсулот ба онҳо кӯмак кард. баъд аз 3 сол ширкати Бенетон Груп таъсис дода шуд. сарварии ширкатро худи Лучиано ба зимма гирифт. масъулияти бахши истеҳсолот ва ороиши ширкат ба зиммаи хоҳараш гузошта шуд. бародарони хурдӣ Ҷилберто ва Карло низ дар ширкат вазифаҳои масъулро иҷро мекарданд. аввалин масъулияти фаъолияти молии ширкатро ба ӯҳда дошт, дуввумӣ ба кори интихоб ва идоракунии ҳайати кормандон машғул буд. дар муддати кӯтоҳ либосҳои нави Бенетон зуд муд шуданд. ин либосҳо нархи гарон надоштанд, аммо ин ба онҳо халал намерасонид, ки дар байни мардум сарватманд низ шӯҳрат касб кунанд. дар ибтидои солҳои 70-уми асри гузашта дар ҷаҳон аллакай бештар аз 1000 мағозаи ин ширкат мавҷуд буд. сипосгузорем аз ҳамаатон, ки наворо бо саброна тамошо кардед. умедворам, ки аз манфиат холӣ нест. лайк гузоред, агар обуна набошед, обуна шавед, то аз наворҳои нави мо бехабар намонед. саломату сарбаланду муваффақ бошед.